бо қарори иҷлосияи 13-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Бухтар даъвати шашум, Кохи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бухтар ба номи ҳунарманди маҳбуб Аловиддин Абдуллозода номгузорӣ шуд. Тибқи иттилоъ, ин иҷлосия таҳти раёсати раиси шаҳри Бухтар Саломзода Сиҷоуддин имрӯз 27 декабр доир гардидааст. дар асоси протоколи комиссияи номгузории назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Бухтар аз 7 декабри соли 2022 дар бораи ба номи Аловиддин Абдуллозода гузоштани Кохи фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бухтар барои тасдиқ пешниҳод гардид ва аз ҷониби вакилон ин пешниҳод пурра ҷонибдорӣ ёфт. ёдовар мешавем, ки Аловиддин Абдуллозода 17 феврали соли 2022 дар шаҳри Бухтар бар асари бемории сактаи қалб даргузашт. ӯ то вафоташ сардори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон буд.